салом ба мухлисони Барселонаи бузург. Шаби гузашта дар даври нимниҳоии ҷоми Испания дар байни занон Барселона дастаи занонаи Реал Мадридро шикаст дода ба финал баромад. Голи ягонаи Барселонаро дар ин бозӣ беҳтарин футболбози соли 2021 дар байни бонувон Алексия Путельяс ба нишон расон. Имшаб Барса дар даври яккашфиналаи ҷоми Испания дар меҳмонӣ бо дастаи Атлетик Бильбао рақобат мекунад ва мо имрӯз дар бораи вазъи ҳардуи дастҳо пеш аз бозӣ бароятон маълумот медиҳем. Дӯстон, дар ҳамаи чемпионатҳо футбол дар ҷӯшу хуруш аст. Дар Кубоки Лигаи Англия Ливерпул дар бозии ҷавобӣ ба меҳмонии Арсенал меравад. Дар Кубоки Испания Реал Мадрид ба Элче сафар дорад. Барселонаро бошад Атлетико Бильбао дар майдони худ интизор аст. Оё каталониҳо метавонанд рақиби сарсахти худро гузаранд? Тамошои бозиро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барсаро. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дастаи Атлетик пеш аз бозӣ бо Барселона дар финали суперҷоми Испания ки дар Арабистони Саудӣ баргузор гардид бар зидди Реал Мадрид рақобат намуда буд. Бо вуҷуди он ки 14 зарба ба дарвозаи Тибо Куртуа задан, вале ба задани гол мушарраф нагардиданд ва бозиро бо ҳисоби 2-0 бохтанд. Бозӣ бо Реал сатҳи ҳозираи дастпарворони Марселино Торалро нишон дод ва исбот намуд ки бар зидди топ дастҳо Атлетик аз муваффақият маҳрум мегардад. Дар Ла Лига дастаи Атлетик мушкилиҳову бартариятҳояш баробар аст. Баъди 21 давр онҳо ҳамагӣ 6 ғолибият доранд. Омори голҳои Атлетик дар мавсими имсола хеле кам аст ва дар 21 бозӣ ҳамагӣ 20 гол заданд. Дар се бозии охираш дар Ла Лига 1 мағлубият аз Реал Мадрид, 1 ғолибият бар зидди Осасуна дар майдони худ ва мусовӣ бо дастаи Алавес дорад. Бозии ҷолибтарини онҳо бар зидди Осасуна буд ки ин дастаро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд ва бори аввал дар тарихи Ла Лига футболбозе ки баъди соли 1999 таваллуд шудааст тавонист ки хетрик намояд. Ин футболбоз ҳамлагари 21-солаи Атлетик Бильбао Оян Сансет гардид. Хати муҳофизаи Атлетик бо муҳофизатгарони марказияш сазовори таърифу тавсифан, зеро дар 21 бозӣ ҳамагӣ 17 гол ба дарвозаашон сар доданд ва дар маҷмӯъ 10 бозиро мусовӣ ва танҳо 5 бозиро бо бох анҷом доданд. Ҳафтаи охир барои Атлетик Бильбао бобарор буд, зеро онҳо пеш аз мағлубият дар финали суперҷоми Испания дастаи машҳур Атлетико Диего Симеонеро бо ҳисоби 2-1 шикаст дода ба финал рухат гирифтанд ва бар зидди Барса низ ангезаи баланд доранд. Барселона дар бозии охираш бо Реал Мадрид ҳарчанд ки мағлуб гардид, вале сатҳи бозии шогирдони Хави аз Реал Мадрид пас набуд. Каталониҳо тамоми бозӣ ҳуҷумҳои пай дар пай анҷом медоданд ва аз Реал дида зиёдтар зарба заданд ва омори зарбаҳои кунҷӣ низ 9-1 ба фоидаи каталониҳо буд ва ин нишон медиҳад ки бозингарони Барселонаро бар зидди Реал фақат бахташон омад накард ва дар қисмҳои иловагии бозӣ голи сеюмро Реал ба нишон расон. Бо омадани Хави каталониҳо хеле хатарнок гардиданд ва айни замон бо 32 имтиёз дар ҷои шашум қарор доранд ва аз Атлетикое ки дар ҷои чорум аст ҳамагӣ 1 имтиёз камтар доранд. Соли 2022ро Барса бо ғалаба бар зидди Малёрка оғоз намуд ва дар он бозӣ 3 имтиёзро голи Люк де Йонг ва суперсейфи Тер Штеген ба онҳо овард. Дар бозӣ бо Гранада низ голи Люк де Йонг қариб буд ки ғалабаи навбатӣ мевард, вале бо корти сурх гирифтани Гави Гранада ҳисобро баробар намуд. Аз натиҷаи охири Хави шикоят карда намешавад, зеро 1-2 ҳафта пеш қариб 17 футболбози каталониҳо бо сабабҳои гуногун аз иштирок дар бозиҳо маҳрум буданд ва ҳайати асосии онҳо ҳамакнун тамринҳоро пурра оғоз намуданд. Дар 5 бозии охир дар Ла Лига Барса ягон мағлубият надорад. Ҳарчанд ки дар ин бозӣ Барса фаворити асосӣ аст, аммо ғалаба ба онҳо ба осонӣ ба даст намеояд, зеро муҳофизатгарони Атлетик низ хеле қавӣ ҳастанд ва метавонанд бозиро ба қисмҳои иловагӣ ё ҳатто то зарбаҳои 11 метра баранд. Дар бозии имшаба задухурди ду бошгоҳи беҳтарин дар таърихи ҷоми Испания баргузор мегардад. Барселона 31 маротиба қаҳрамони ин ҷом гардидааст ва Атлетик Бильбао бошад 23 маротиба. Ягон даста дар ин бозӣ хунукназарӣ намекунад. Ҷоми Испания барои ҳардуи даста мусобиқоти ягонаест ки онҳо имкони қаҳрамон шудан дар ин мавсимро доранд. Каталониҳо бартариёти бузург доранд дар ин бозӣ, зеро 2 рӯз истироҳат доштанд барои барқарор шудан. Атлетик бошад қариб ки бидуни истироҳат вориди ин бозӣ мегардад баъди мағлубият аз Реал ва парвозҳои дуру дароз барои баргаштан ба Испания. Хати ҳамлаи Барселона бадбахтона ба мушкилиҳои зиёд дучор гардид. Интизор мерафт ки Ансу Фати бар зидди Атлетик Бильбао аз дақиқаҳои аввал вориди майдон мегардад, вале тайбони Барселона ба хотири эҳтиёт кардан аз саломатии ӯ фақат 3 дақиқа иҷоза доданд ки бозӣ кунад. Мартин Брейтветро духтурон иҷозаи иштирок дар ин бозиро доданд, аммо маълум нест ки чанд дақиқа бозӣ мекунад. Мемфис Депай
пай барқарор нашуда боз ҷароҳат бардошт. Люк де Йонгро аз иштирок дар ду бозии навбатӣ маҳрум карданд. Ягона умед ба Усман Дембеле буд ва ӯро бори охир ҳушдор доданд ки агар пешниҳоди Барселонаро қабул накунад, ӯро иҷозаи иштирок дар бозиҳо намедиҳанд. Чуноне ки мо Дембелеро мешиносем, ин гуфтаҳо аз гӯши чап медарояд ва аз гӯши рост мебарояд ва Дембелеро дар ҳайат ворид накарданд ва Барселона бе ягон ҳамлагари асосӣ ба ин бозӣ сафар мекунад ба ғайр аз Брэйтфилд. Шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? Ҳатман фикри худро дар комментария нависед. Дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.